Ха, бас ай дига. Шумо агар шумо ма дига рӯзам надидум. Ма ҳайронам ҳами одат. Як минут хам намека. Вақ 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 вақ. Ҳайрон шудам ҳами ёшои ҳами вақтада. Ҳами занак даври хумо соз набуд ки я мардак, я занак. Ҳози ду зан мегирану намедонам чӣ проблема доранд. Уфе, дасти келинои тура ма ба дод омадам, ба дод омадам. Як бачаи нозанина ду зан гирифтанаш чӣ лозим буда? Шумо да чӣ намерасад? Чӣ намерасад? Хай, ака гирифтиян, Гир гашта, гирифтиян. ҷанг мекунем. Лекин гир гашта чӣ ҷангу ҷанҷол мекунед? Ба худо безор шидам аями зиндагӣ. Ма ҳамин ҳамин бача хел набуде. Бача куҷо дай худаш? Ман Бача- оя пурсум ки чӣ намерасам бачада ки ҳами ду зан мегирад. Ҳами яташ Бас буд охи? О, яташ бас ай охи, инами Бас зиндагӣ буд, бас буд. ширин мегзарад. Ина ки ҷангу ҷанҷол духтарои мардум оварда, ина дар боло мондагӣ мо. Ҳоз биёе ку пурсемаш. Охи тағоӣ, ма чикам будем ки бо хеста оварда як тай дигара фарзанд дора ма ҳастам. Ком бачата биёр, як бор савол бите. Ози ҳаму куҷо дай худаш? Охи вай мара бисёр дӯст доштай. Айби ма чӣ? Чӣ хеле дӯст? Дӯст дӯст дошай, дӯст дошай. Дӯстдорӣ ята қади буд, ма Ой, ҳайрон. умри мо гузашт ба ята, намедонам. Э, худоё, чӣ Ай бача буд, бизор. чӣ буд? Хе, хе, бачата пайро кун. Хе, хе, пайро кун, бая пурс ман бача чӣ Ина дард рафту дора? Биё бугум шаку. Биё бача, биё, биё. Чӣ тарози сиёи? Чо кардам? Э бача, биё инҷо ку. Гап зани накун бача. Э, Ҷо бишо, худоё, чаш. тавба кардам, э. Э бача, ҳамин чида чӣ намераса ки ду зан мегирӣ? Ҳамин саволи ман ҷавоб буда ки ина мо қати очад ҳами як сару тана зиндагӣ кардем. Чӣ намерасида ки ду зан гирифтӣ? Ҳамин ду зан гирифтан сабабаш дар чи ай? Хай, охи чӣ хел бифаҳмонум ота? Хай, не, ина ма дар хона ду мотосикл дорум, а? Рӯзе ки иш вайрон шид, иш ҳай мекунам. Рӯзе ки иш вайрон шид, уш ҳай мекунам, охи. Э бача, Занам ҳами хело. Э бачи содае рафту шофёр вайрон шо, бачи. Ха, бас ай дига. Шумо агар шумо ма дига рӯзам надидум. Ман ҳайронам ҳами одат. Як минут хам намека. Вақ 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 вақ. Ҳайрон шудам ҳами ёшои ҳами вақтада. Ҳами занак даври хумо соз набуд ки я мардак, я занак. Ҳози ду зан мегирану намедонам чӣ проблема доранд. Э, уфе, дасти келинои тура ма ба дод омадам, ба дод омадам. Як бачаи нозанина ду зан гирифтанаш чӣ лозим буда? Шумо да чӣ намерасад? Чӣ намерасад? Хай, ака гирифтиян, Гир гашта, гирифтиян. ҷанг мекунем. Лекин гир гашта чӣ ҷангу ҷанҷол Ба мекунед? худо безор шидам аями зиндагӣ. Ма ҳамин ҳамин бача хел набуде. Бача куҷо дай худаш? Ман оя Бача- пурсум ки чӣ намерасам бачада ки ҳами ду зан мегирад. Ҳами яташ Бас буд охи? О, яташ бас ай охи, инами Бас зиндагӣ буд, бас буд. ширин мегзарад. Ина ки ҷангу ҷанҷол духтарои мардум оварда, ина дар боло мондагӣ мо. Ҳоз биёе ку пурсемаш. Охи тағоӣ, ма чикам будем ки бо хеста оварда як тай дигара фарзанд дора ма ҳастам. Ком бачата биёр, як бор савол бите. Ози ҳаму куҷо дай худаш? Охи вай мара бисёр дӯст доштай. Айби ма чӣ? Чӣ хеле дӯст? Дӯст дӯст дошай, дӯст дошай. Дӯстдорӣ ята қади буд, ма Ой, ҳайрон. умри мо гузашт ба ята, намедонам. Э, худоё, чӣ Ай бача буд, бизор. чӣ буд? Хе, хе, бачата пайро кун. Хе, хе, пайро кун, бая пурс ман бача чӣ Ина дард рафту дора? Биё бугум шаку. Биё бача, биё, биё. Чӣ тарози сиёи? Чо кардам? Э бача, биё инҷо ку. Гап зани накун бача. Э, Ҷо бишо, худоё, чаш. тавба кардам, э. Э бача, ҳамин чида чӣ намераса ки ду зан мегирӣ? Ҳамин саволи ман ҷавоб буда ки ина мо қати очад ҳами як сару тана зиндагӣ кардем. Чӣ намерасида ки ду зан гирифтӣ? Ҳамин ду зан гирифтан сабабаш дар чи ай? Хай, охи чӣ хел бифаҳмонум ота? Хай, не, ина ма дар хона ду мотосикл дорум, а? Рӯзе ки иш вайрон шид, иш ҳай мекунам. Рӯзе ки иш вайрон шид, уш ҳай мекунам, охи. Э бача, Занам ҳами хело. Э бачи содае рафту шофёр вайрон шо, бачи. Ҳамсоя, хай, ҳама насиб. Аку насиби ма Насибу тақдир буда, ака, қисмат, ака, ҳа. Ҳамдардӣ мара қабул ку, ака. И даҳум занак ҳам мурд, ахи, ҳа? И чӣ тақдир шид? 10 та зан дадан тураи, 10 та. И ба ҳисоби камаи 10 та зан, ина даҳумшам гирифтӣ, даҳумшам мурд. Ҳамсоя, хай, зиқ наша, ина насиб боша, ҳако. Ҳе, ҳами деҳаи Челана дай ку, деҳаи Челана. Ҳамун чело не, ам боло. Балада, балада, ҳа. Ҳамун деҳаи Челанда меган ки ҳамунҷа як занак Ана хе шу мекунад, шуваш мебура. Шу мекунад, шуваш мебура. Ана воям 10 та шура сарша хӯрдагӣ. Инам чӣ хеле худ деҳаи Челана да. Поёни ои ошиқ я қишлоқа я Челон. Деҳаи Челана да. Ҳа. Ана онҷо як занак. Агане ма бачаро файро кунум, агане Дусмурода я маслиҳат кунем, мерем. Мегирам. Нағз мешада, нағз мешада. Мегирем. Дусмурод! Насиб боша. Мегирем. Ҳа, Дусмурод! Пайра ка Дусмурод ҷон. Дусмурод ҷон та пайра. Пайра кадӣ та? Биё, биё иҷо коя. Эй шумо биё. Чӣ гап шуд? Ҳа, гой хуб, рӯ Салом алейкум. Саломат хубай. Ҳама тарафат инҷо Дусмурод ҷон. Тез раҳмат, раҳмат. Рости гап Бобута гӯш кун. Рости гап ҳами Дусмурод ҷон ҳами хая ко зиндагӣ да. Ина атата мегум, мусофири атата мегум, ина 10 та зан гирифт, ай дунё ҳамаш чашм пӯшид бира. Хай насибу тақдир, хай чӣ кунем муқаддас. Маслиҳат ай. Чӣ? Дусмурод ҷон. Хот диянам деҳаи Челана, ай ко деҳаи Челана. Ҳамунҷо да меган ки як та занак ҳами 10 та шу кадай ҳамаш вош мебура. Е шуд ҳаст охи? Е тамом, е. О там ман инҷо да зинда бошам. Ина 10 та зан додум, е бо 10 таи дигар нетум ҳами Не, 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 гӯш ка. Ҳамира бигирем биёем, вай 10 та шура сарша хӯрдагӣ, 10 та занака сарша хӯрдагӣ. Шояд ки зиндагиашон тоғри бигирад. Ҳа. Хайям насибу тақдир ҳами боша шид, тамом бо тақдир. Ина 10 та занака ман худам никоҳ кардам додум ша. Ина ҳоз тайёрша мерем. Яздаҳум ша бигирем яке я бала мегирем. Ҳами боша ма мерам меёрам. Тоғри машина заводим. Машина заводим ки. Ҳадака ави никоҳ биёр, ман я никоҳ кунам ҷана. Насиб боша мо вақт надорам. Майли, майли, ҳоя боракан дарав никоҳ кунем. Намози шом шида ба хона мерам. Ҳада ҳада куну зур. Инам ҷа хони мо ина. Ҳами рости гап ку. Ҳами ман ҳами падарам хурсанд боша, ки ман хурсанд, ҳами сам мекунам, о там мара хурсанд боша. О чай шумо ҳам хурсанд боша, ганда. Тамом барои ҳами ҳами ку ин ман ҳами отам да ҳами қажди чим ки 10 та зан додем мурд. Рости гап бигӯ 10 та зан метем мурд, хай насиб тақ. Охи. Ҳами очай ман 10 шу када, ҳами 10 шу ша мурд. Ина дидӣ хай насиб тақдир шуда. Як дигар шо хат ҳами ошиқ машиқ шаванд, мо хурсанд. Тамом, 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 мо я буро рафтем. Картишко ҳама инам замиёни картишка шинондагим дид буромада ҳамааш ай худ. Хона даро ай хутай. Ака майда майда занак зиндагиро пеш мебарем. Зиндагӣ ҳами аяк. Ина Хоша пир кунад Дусмурод ҷон, ҳар ду зана хоша пир кунад, хушбахт шавад. Опла. Аллоҳ. Як бача шоҳ. Очам дамте, очам. Ака мара бача. Ҳа. Ҳа. Ҳа, ханшана хушбахт шавад, хушбахт. Хай адок. Илоҳи амин. Ҳамин ду навҷувона дар тӯи фарзандошон, дар тӯи фарзандошон акои омада ҳамин хел хизмат кунем ва бо никоҳ кунем шонаву توی بچه‌هاشون هم خیلی داماد زندگیشون خوش خرسندانه بیچاره. خوش پر شوان. الله اکبر. انا کو دانجوان جان ما وقت ندارم. نصیب باشه. هزارم هزارم. کام مالا من نصیب باشه بندازم کام مالا. توبه توبه ما همین یک چیز حیران شدیم که باید یه واقعه شوه توبه کنم خدا. اومده شما از سلام دختر کامپیر سازه تینجه کاراتون خوبه همون طرفتی. چون قبل نصرین چی گپ شد؟ خاک نصیب و تقدیر و خاک. او چمو؟ نه او چت سازه. او شما بود. نه او تای مام سازه. ای چمول ببرن. آخه ما خیلی جامعه پشت توقی کردن. آخه ما گفتم که یا واقعا میشوم. چی واقعا شد؟ او تو او تای من سازه او چه شما سازه. یکم هم بیچاره همسایه مولای نکاهگر مو. چی؟ کیای؟ کیای شما؟ در بوی بده. ها آتش شتی؟ ها. بچه دوست مرادی؟ او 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 میم. خب که مستد نمیبینه خب کن. او کیای؟ کی کیای؟ او بار کیای دیگه وای کیای؟ هی ایس سوی زن اویل ما آوردم. آها خطی کلنی. او او آوردم. آه خای خای. او او او. ای گفتی کی در روز میستم در او گرفتی آوردی کی؟ این خاک هم خشیده که زندگی در کاخی و تا. کلون در اومد خطی. ای جوانای حاضره اه تک نمیسم با جنگ و جنجال کدی چی این کلون دم نمیزنه. جگر جون بیا کن. بارزو رسیدیم. هنو بارزو رسیدیم. ها کی کی تو؟ حاضر حاضر حاضر. بیا کی کی؟ سلام. سازی تیزی کلونی آهای نه نویره اوهی کلون تو نه سی اگر خطی دوست مراد کی بود؟ لای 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 عشقی منی جانم تویی. بی صبرانه این روزا انتظار بودم عزیزم. هیچی نه دختر جان من آمده. من برم ده دختر جان، دختر جان، دختر جان، دختر جان، دختر جان. چی کار بودی؟ چی بار بود؟ قطعی همین خری آورده. ای زنک میشم پق پق نکن. خب من خر بیزار شدم آخی. اینا از با خالدار باید گفتم بیای خرم ببینه نفروشه میشم که تمامه. قطعی همین خر بیرونم کردی. این خر خوشم دیگه یا پیرشیده یا چخلشه که کار نمیایه عموما. آه کار نمیایه، کار نمیایه. همینجا بس تایشه فقط علف میاری آو میدی. ای خر من یگان چی فایده ندیدم. من خواهم من وقتا آخر یگان کارم بود نکیست همین خر. 24 ساعت میخره خواه. همین آقا هزم دا میرم هزم دا باز بار میکنم خوشم بپرتویم. دوست مراد. آها ها الان اومد. دوست مراد. ها بیا بیا خالدار بای بیا. داشوان جان خالده. بیا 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 پیری کار. اینا. چه کردی پیرا کردی مگالا؟ انا سلام علیکم. خوب هستی تنجی پیکو. آکه خودت همین جمعه بازار مونده خودت پیش پیش سوداگری بیزنسمنی. یا نواسرم کو که داشوان جان فایده داره. من برای همین فرض کنم که همین خراب بفروشم بیزار شدیم همین خر. بیزار شدی ها؟ ها این زنه کم دیگه با کلا نگیری تسا آقا روی و چی را. کار نمیاد یکی. این کار نمیاد میگل تا کو شام خو میرا. سری می بابا برداریم شا. تماما ای پو پر مونده پیری بچی در چخلش نمیخواد. هزم دا تغاره قطعی کردم میبرش. اوه هزم پزم ای کار برآمده نمیشه. نمیگردم. نه برای همین گفتم که اگه کلن پلن بیا با تو ایسوسو بازار ده هم برای میفهمی. بفروش برای دفش که بیزار شدیم میخواد. مغامبیر شد دیگه. مغامبیر خیلی مغامبیر و مغامبیر. کلونم بیزار میشه وقت هر زاری را بردار بان قطعی. بوسنا جور بار خیلی کار نمیه. از من میرم کو سامان تجدا میپرتم. سامان تجدا میپرتم نصیب باشه درم کلی پیدا میکنم میام. خصوص کار نباشه. فهمیدی؟ کاری ما. تعریف میکنم نصیب باشه کارتا میگذرانم. فهمیدی؟ شد شد شد. من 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 نگاه کنم اگه آه حاجی من هر چیز نشید نشید همینجا داریم من زنگ حاجی کلینم میگیرم میام. شد شد. خب خری بوزیه خری جاماست فقط خودت احتیاط کن فهمیدی؟ یگان کاپو ادیر داشت و پشتا که رفته خودت احتیاط کن. اگه ما دیگه خر سرکار ندارم. دوست مراد جان. آه دوست مراد جان. آ بیا اینا یک کلینی آوردم همون خر تا سودا کردیم تو بخیر. آ خر سامان تجارت پرتافتم آخه. آ سامان تجارت اینا کلین پیدا شد. ما که راستی گپ همین خر خر. ها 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 اینا خر. اینا خر اینا صاحبی خر اینا خودت من کار ندارم. من کار ندارم. همین خطا ندونه دو همین خر من کار ندارم. مهمان جان گوش کن. مهمان جان بیا دوست مراد جان بیسار. تو کار دار نشه. مهمان جان گوش کن. این همی سحر خودش کو پریامای خودش اخو میخیزه. فهمیدی؟ پریامای خودش اخو میخیزه تو قماش خودش بار میکنه سوار میشی پریامای هزم دا میری. فهمیدی؟ تولیچکا تولیچکا بار میگیری هزم بار میکنی پریامای آماده است. فهمیدی؟ انا پلک پلک او میکشد. این پاروشا نگو همسایه حق همسایه همه اگر اتجان پاروشا کشیدیان این حق همسایه همه دا خدمت کرده خواه. فهمیدی آخه؟ بی حد خریب معقول خرایی. ای میگم زنک بچم گوده که بگی برای زنک بوده. میگم پیر نش پیر نیست. واسه برای خر نجا خطا. خری جاماست یه؟ یارخش کمتر یارش دیگه بوده یا. نه نه خری جاماست خری سازه. فهمیدی؟ با خزور این خری همه خزوره. ها خر بهتری خره خر بهتری نمی مجا. ای خری کی باشه این خزور باشه خری من خر من نمیفروشم. لا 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 لا. هی الو گل دانه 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 زنی ما شدی دیگه نکن بهانه. الو گل دانه دانه هی الو گل دانه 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 عزیزم قرنکو بیا به خانه نه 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 نه. هی نکم خرج کرد خرج کرد زندگی ها چخه 100%. ریزای خیر زندگی. ای من همه بچه خدا داد بودم که این خدا رو نگاه. ای صاحب ماشین هم شیدیم دست اول صاحب زن Ҳамин зан гуфти, мошин ба метун гуфти, ина соҳиби зан, ина бо мошина гирифтем, соҳиби мошин. Хе, худо умри хусра дуруст кардам, бо ина хуср хонара дод. Хе, ҳам қай зиндагӣ ризоем, ту чӣ? Ман довольный. Довольный, охи, ҳам довольный бошӣ ку, худо битян намега бачаи ки. Бас, бача худо додам да, охи. Худо битя намега бачаи ки. Ана ку соҳиби чор фарзанд мешавем. Соҳиби чор фарзанд. Охи, тай куҷо медонӣ, ки соҳиби чор фарзанд мешем? Охи, чорта кӯдакам дар хонаи модар, ман пага меёрумш. Не, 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 не. Тобаи, ҳамаш дар хоб буда.